Дар Испания беш аз 120 холати сироити AG5 шакли нави штамми омикрони коронавирус ошкор гардидааст. Тавре амитховар итило медиҳад дар ин хусус рӯзномаи El Periódic бо истинод ба манбаҳои ҳукумати Каталония хабар додааст. Созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ дар бораи паҳншавӣ бо суръати шакли нави штамми омикрон дар ҷаҳон ҳушдор додааст. Тибқи маълумоти он, дар Каталония зиёда аз 50 нафар бемор ошкор шудаанд. Бори аввал штамми нави коронавирус AG5 дар минтақа 8 июн зоҳир шудааст. Тавре ки табибон шарҳ доданд, шакли нави коронавирус метавонад сабаби афзоиши шумораи бистари шудагон дар беморхонаҳои маҳаллӣ гардад. Мувофиқи иттилои матбуоти Испания, ҳоло дар салтанат бемории ковид афзоиш ёфтааст. Агар дар аввали моҳи июл ба ҳар 100 000 нафар аҳолӣ 29 ҳолат ошкор шуда бошад, ҳоло ин нишондиҳанда ба 90 нафар наздик шудааст. Аксаран сухан дар бораи ҳолатҳои сабуки ин беморӣ меравад. 4 июл ҳукумати Испания анҷомёбии пандемияи ковид-19-ро дар кишвар эълон ва пӯшидани ҳатмии ниқобро бекор намуда буд.